Мо ба касе бадӣ намекунем, ягон каса бадишам намехоҳем. Замоне меояд, ки ҳақ ҳақдор мерасад, замоне ки меояд, ки ҳама ҳақа мехоҳад. Биё, хаб кунам аймҷаша. Дина бояд бозӣ мезгашт, не ки назгашт. Медонем, барои айма ҳама вақт бозӣ мондана. Шумо самойлот биген, ман самойлот мемонам. Но дастгирӣ, билетгирӣ ай шумо. Шумо форатона дар як рӯз на ин бозиро стоп мекунед, форатона дар 10 рӯз стоп мекунед. Худтон медонед, ки то ҳозира билетҳои як хела рафтагӣ нестанд. То ҳамин билетҳои шумо наравам, ман бозиро намезгаронам. Шумо ҳамат медонед, ки ман бозима мезгаронам, дари хонаи ҳар як тат мошин мебарам. Бурд кади, дари хонаат мебарам, мисли анами одамо, ки дари хонааш бурдаги. Меган, дер ояди шер ояд, дер ояди честный ояд, брат. Дерам гузара, дар шоҳидӣ ҳамат мезгара. Худтон меоем, иштирок мекунем, бозиро пеш мебарем. Бидонед, ки ман мошенник нестам, ман ҳаққи каса намехӯрам, ман ягон каса бадӣ надорам. Шоҳ-ҷоиза BMW X7, панҷтаи дига BMW GC. Бидро комментария шапаке, ки ба як комментария ту соҳиби BMW X5 мешавӣ. Имрӯз старт, 10 рӯз пас финали бозиша мемонем. Чем гапи ҳар каса гӯш кардан, ҳаракат ки, зиндагӣ та пеш бар, муҳтоҷи ҳар марду номард нашавад. Ман шуморо гуфта будам, ки ҷурай бара душманат мешавад, ку и гап ҳақиқат дорад дар зиндагӣ. Ба 55 сомон, браҷон, ту ягон вақт камбағал намешавӣ. Имрӯз накардӣ, и соат накардӣ, соати дигар тура расход мекунӣ. Худованд ҳамара мета, любой каса мета, фақат ҳаракат кардан дар зиндагӣ. Меган, лиқмаи даҳанта дар ҳар ҷо напартов, ҳама вақт лиқмаи даҳанта соҳибӣ кун. Ба 55 сомон мезанӣ, зиндагит 370 градус то мехӯрад. Мо ба касе бадӣ намекунем, ягон каса бадишам намехоҳем. Мегӯянд, ку ҳақ ҳама вақт ба ҳақдор мерасад дар зиндагӣ. Агар ҳама вақт ҳақ бошӣ дар зиндагӣ, ҳама вақт ростқавл бошӣ, ҳама вақт ҳақ ба ҳақдор мерасад. Мо ягон каса бадӣ надорем. Замоне меояд, ки ҳақ ба ҳақдор мерасад, замоне ки меояд, ки ҳама ҳақа мефаҳмад. Ба ҳам хотир мегӯянд, биза каму чайчайш кам. Биё, хаб кунам аймҷаша. Ана ки сар шида каҷон. Мо ҳамин мегӯм, ки мо ба касе кор надорем, ба касе бадӣ надорем. Дина бояд бозӣ мезгашт, не ки назгашт. Медонем барои чӣ? Барое ки, братано, шумо ҳамат медонед, ки ман бозима мезгаронам, дари хонаи ҳар як тат мошин мебарам. Бурд кади, дари хонаат мебарам, мисли анами одамо, ки дари хонааш бурдагим, мисли Кадилак, мисли Кадилак GMC, мисли X7, мисли ҳамаи анами мошиное, ки ман метам, ки дари хонаашон мебарам, метам. Ба ҳам хотир, братано, бидонед, ки ман мошенник нестам, ман ҳаққи каса намехӯрам, ман ягон каса бадӣ надорам. И бозӣ айма бозӣ монданай, билетгирӣ ай шумо вобастагӣ мекунам, брат. Айма ҳама вақт бозӣ монданай. Шумо самойлот биген, ман самойлот мемонам. Но дастгирӣ, билетгирӣ ай шумо. Шумо бихоҳен, дар як рӯз ин бозиро буд мекунед, бихоҳен, ҳама чӣ дар даст шумо. Мегӯм, ку шумо форатона дар як рӯз ин бозиро стоп мекунед, форатона дар 10 рӯз стоп мекунед. Барои ҳамқа шумо ҳам, братано, пула ай дарахт намеоед, ку дар ҳар ҷо саги даҳани саг дар ҳар ҷо партоиш не. Барои ҳамқа вақте ки билет мегири, ҳама ҷо хушрӯ нигоҳ ку, баъдан билет бигӣ. Як бор бес мегӯянд, дер ояду шер ояд, дер ояду честный ояд, брат. Барои ҳамқа шумо ҳам пулора, брат, ай ҳаво намеоед. Илтимос, данумтон ҷонум, камтарак сабр кунед. Зато дерам гузара, дар шоҳидӣ ҳамат мезгара. Худтон меоен, иштирок мекунем, бозиро пеш мебинем. Ҳамат мара медонед, чӣ хелен, ҳамат мара медонед. Барои ҳамқа нигоҳ кунем, братано, бидроем, билет бигирем баъдан. Илтимос, худтон медонед, ки то ҳозира билетҳои як хела рафтагӣ нестанд. Сабр кунем, билетҳотон мера, данумтон ҷон. То ҳамин билетҳои шумо наравам, ман бозиро намезгаронам. Шоҳ-ҷоиза BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW GC, ана он BMW X5 просто так, бе пул, подарка. Ана ки як бор без фикр ки, брат, чем ҳайҳаю зиёдтӣ, чем гапчапи бемаъне, чем гапи ҳар каси беақла бовар кардан, чем гапи ҳар каса гӯш кардан, ҳаракат ки, зиндагӣ та пеш бар, ҳаракат ки, зиндагӣ та пеш бар, ки муҳтоҷи ҳар марду номард нашавӣ. Замонаш меомадае, медидае, ки ман шуморо гуфта будам, ку ҷурай бара душманат мешавад, ку и гап ҳақиқат дорад дар зиндагӣ. Бидро, ҳози газават ки, билет бигирӣ. Ба 55 сомон, браҷон, ту ягон вақт камбағал намешавӣ. Ба 55 сомон по-любому имрӯз ту расходш мекунӣ. Имрӯз накардӣ, и соат накардӣ, соати дига тура расход мекунӣ. Не ки ту ягон фоида дидӣ унҷа? Як пачка ченҷ гирифтӣ, як горилла гирифтӣ, ягон фоида дидӣ? Ягон фоида надидӣ, браҷон. Старт бозии BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW GC, я BMW X5 просто так, я BMW X5 просто так, ай комментария подарка. Бозӣ ҳатме нашид, но дар дури бозӣ навигарӣ ҳама вақт ман хуш мекунам. Бифората хона, фората BMW X7, панҷтаи дига BMW GC, я BMW X5 просто, ай комментария подарка. Имрӯз старт. 10 рӯз пас финали бозиша мемонем. Ба ном хотир ҳаракат ки, бидро, билет бигӣ ба 55 сомон, брат, ягон вақт камбағал намеша. Бидро, комментария шапаке, ки ба як комментария ту соҳиби BMW X5 мешавӣ. Ба як комментария мардум соҳиби BMW GC шид, ба як комментария мардум соҳиби Range Rover шид, ба як комментария мардуми ёвон соҳиби Lexus шид, ба як комментария иншоалло имрӯз навбати ту мешавад, ки ту соҳиби BMW X5 мешавӣ. Барои анамқа ҳаракат ки, шанс ай даст нате. Худованд ҳамара мета, любой каса мета, фақат ҳаракат кардан дар зиндагӣ. Меган, айта ҳаракат, ай мо баракат меган ку. Барои ҳамқа ҳаракат ки дар зиндагӣ, гапи ягон каса гӯш накун. Имрӯз нашид, бидон, ки фардо мешавад, рӯзи дига нашид, бидон, ки пас фардо иншолло рӯзи та ҳаста. Ҳама вақт ризқи та ҳаста, просто ту худат амура вақтша соҳиб шида наметонӣ. Меган, лиқмаи даҳанта дар ҳар ҷо напарту, дарвоза табанд, ҳамсоята диз нагӣ. Ҳама вақт лиқмаи даҳанта соҳибӣ кӣ, ҳама вақт бидро, лиқмаи даҳанта соҳибӣ кӣ. Ба 55 сомон мезанӣ, зиндагит 370 градус то мехӯрад. Ба 55 сомон мезанӣ, мисли анаи мардум соҳиби BMW GC мешавӣ. Ба як комментария мезанӣ, соҳиби BMW X5 мешавӣ. Ани ира бозии легендарный меган. Бозӣ бимон, бозӣ бимон, бозӣ мемонам, худат кайф мекунӣ. Бозӣ мемонам, ки номери як мешавам, бозӣ мемонам. Ани ира бозӣ мекунам. Айнами лав сар кардам, то ӯ лава мошинаш мондум. Фақат чӣ мондум? БМВ мондум. Любителои БМВ, гонщико, марҳамат. Анаки нара 100 0, 80 000 доллар да мошин нахар. Анаки бидро, ба 55 сомон соҳиби GC оша, бидав, бира гонка кунӣ.